ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Бо хости Аллоҳ ва бо дастгирии шумо мо аз 90 000 гузаштем ва барои 100 000 шудан каме дигар мондааст. Ва ма боварӣ дорам ки бо хости Аллоҳ ва бо дастгирии шумо дар наздиктарин муддат мо 100 000 мешавем. Ташаккур дӯстон барои дастгиритон. Акнун боша биён наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбе шудан мехоҳед, ё ин ки фарбе ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ситораи UFC ҷангвари бебоғ Ҳамзат Чимаев интервю дод ва оиди муҳориба зидди Нейт Диаз фикрҳояшро баён кард. Ростӣ ман ҳайронам ки Нейт Диаз ин муҳорибаро қабул кард, чунки ӯ худаш дар интервюҳо гуфта буд ки ин муҳориба барои ӯ муҳорибаи хуб нест. Ман ӯро ба осонӣ мешиканам. Нейт Диаз ҳозир он ҷангваре нест ки Макгрегорро шикаст дода буд. ӯ дигар ҷангвари ҷавон нест. И охирон муҳорибаи Диаз мешава. ӯ бой медиҳад ва баъд ба бокс мерава. ман ӯро мекушам, ба ӯ зарари калон мерасонам ва баъд ӯро сар медиҳам. Диаз ҷангвари ҳақиқӣ аст ва ин чизро аз ӯ гирифта намешава. ӯ то охирон сонияи муҳориба меҷангад ва чӣ хеле ки ӯ мегӯяд, куш ё ин ки кушта шав. эҳтироми ман ба ӯ ки ин муҳорибаро қабул кард. ин муҳориба барои ӯ муҳорибаи бад аст, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Нейт Диаз рӯзи 12 сентябр дар турнири UFC 279 баргузор мегардад ва ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад. бале дӯстон, дуруст шунавиден. агар ки Нейт Диаз ғолиб шава, пас ӯ барои камарбанд меҷангад. оиди ин чиз президенти UFC Дана Вайт хабар дод. аён аст ки агар Нейт Ҳамзатро шикаст диҳад, сеюм рақами рейтингро, пас мо маҷбурем ки номзади ӯро барои унвон назар кунем. ҳама мегӯяд ки Нейт Диаз ғолиб шуда наметавонад, аммо дар муҳориба ягон кори намешуданӣ нест. ҳама кора шуданаш мумкин. ҳама онҳое ки фикр мекунанд ки Нейт Диаз дар ин муҳориба ғолиб шуда наметавонад, онҳо девонаҳанд, чунки ҳама кора шуданаш мумкин аст. агар ки муҳориба аз 2 раунд гузара, пас ин муҳориба боз ҳам шавқовартар мешавад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, фикр мекунам ҳама медонад ки Нейт Диаз ягон вақт монда намешавад ва маҳз дар раундҳои охир аз рақиб дида бартарии ӯ зиёдтар мешавад. аммо ӯ зидди Ҳамзат Чимаев меҷангад ва душвор аст бовар кардан ки ин муҳориба то раундҳои 4 ё 5 рафта метавонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? муҳориба тамоми 5 раунд идома дода метавонад ё ин ки фавран ба анҷом мерасад? фикротонро дар комментария нависед. шаби гузашта ҷангвари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев бо яке аз топови ҷангварҳои вазни нимёнаи UFC Гилберт Бионс спарринги дӯстона гузаронд. Нурулло Алиев дар зери ин навор чунин навишт: баъди гӯштинг бо Гилберт Бионс каме зарбазанӣ кардем. раҳмат бародар ки ба ман барои омодагӣ кӯмак кардӣ, навиштааст Алиев. ва дӯстон, хубии чунин залҳои машҳур маҳз дар ана ҳамин аст, ки ту дар он ҷо бо бисёр ҷангварони сахт ва пуртаҷриба тамрин карда спарринг мегузаронӣ ва бисёр чизҳоро аз онҳо ёд мегирӣ. оиди муҳорибаи Нурулло Алиев боша дӯстон, ҳозирашда ягон хабар нест. ҳамин ки хабарҳои расмӣ пайдо шава, мо ҳатман пешкаш шумо мекунем. топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Хорхе Масвидал дар муҳорибаи камару Усман ва Леон Эдвардс прогнози худро дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Усман ҷангвари ҳаматарафа аст ва гӯштинги ӯ аз Леон Эдвардс дида беҳтар аст. ва ман фикр мекунам ки ин муҳориба дар гӯштинг мегузарад. дар стойка Леон хубтар аст ва ӯ ҳамлаҳои хуб карда метавонад, аммо дар гӯштинг Усман бартарии калон дорад. ман фикр мекунам ки Усман бо Леон гӯштинг мегирад ва коре мекунад ки рақиб оиди гӯштинг фикр кунад ва баъд ӯ бо зарбаҳои худ ҳамла карда ғолиб мешавад. ман дар ин муҳориба Усманро ғолиб мебинам, гуфтааст Масвидал.
хотиррасон мекунем ки муҳорибаи камару Усман Валиён Эдвардс аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ дар турнири UFC 278 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. Дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.